ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилооти ахборо бо муҳимтарин хабар гузоришҳои тоза мустақиман манзуратон менамоем. Дар студио бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Содир Жафаров суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар ҳафти суҳбат сарони давлатҳо ҷараёни амалӣ гардидани мувофиқаҳои байни ҷонибҳо ҷиҳати ба эътидол овардани вазъ дар минтақаҳои наздисарҳадии Тоҷикистон ва Қирғизистон ба дастомадаро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин зин ба масъалаҳои риояи оташбаси комил ва баргардонидани нерӯҳои низомӣ ба маконҳои доимии онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. президентҳо ҳамчунин атрофи фаъолияти муштараки гурӯҳҳои кории ҷонибҳо дар ин ҷодда ва оғози ҷаласаи комиссияҳои байниҳукуматии ҷонибҳо оид ба делимитатсия ва демаркатсия ибрози андеша намуданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар ҷараёни суҳбати боэътимод пешвои миллат ба президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар бораи мувофиқаҳои ҷонибҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон ки ба ҳарчи зудтар ба эътидол овардани вазъ дар сарҳади ду кишвар нигаронида шуданд иттилоъ доданд. дар ин зин муҳимияти хосаи дарёфти роҳҳои ҳалли ҳамаи мушкилоти мавҷуда тавассути музокирот ва муколамаи созанда таъкид гардид. дар маркази диққати ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои умдаи байналмилалӣ ва минтақавӣ бахусус ҷараёни нигаронкунандаи рушди вазъ дар Афғонистон қарор доштанд. дар баробари ин президентҳо атрофи ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии Тоҷикистону Қазоқистон мубодилаи афкор намуданд. ҷонибҳо зарурати андешидани чораҳои муштараки минбаъдаро ба хотири таҳкиму таъмиқи ҳамаҷонибаи ҳамкориҳои фарогири ду кишвар таъкид карданд. комиссияе ки бо ташаббуси ҳукуматҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳонаи 29 апрели соли 2021 дар минтақаҳои наздисарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон рух дода таъсис ёфтанд, сабабҳо ва оқибатҳои ҳодисаро муҳокима карда ба мувофиқа расиданд ки даргириҳои мусаллаҳона қатъ гарданд. гузориши хабарнигорони мо. шаби 29 апрели соли 2021 мулоқоти кории намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳона дар минтақаҳои назди сарҳадии вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки амалиёти ҳарбиро дар минтақаҳои назди сарҳадии суғд ва Бодканд қатъ карда, нерӯҳо ва техникаи низомиро аз минтақаҳои назди марзӣ ба макони ҷойгиршавии доимии худ баргардонанд. инчунин раванди гуфтушунидро бо мақсади ба эътидол овардани вазъ дар минтақаҳои марзӣ идома диҳанд. бинобар ин қарор қабул гардид ки аз ҳисоби кормандони мақомоти дахлдори ҷонибҳо гурӯҳи корӣ ҷиҳати назорати иҷрои ҳосилшуда ва андешидани тадбирҳои фаврӣ барои паст кардани шиддати вазъ дар хатти марзи давлатӣ таъсис дода шавад. 3 апрели соли 2021 дар минтақаи озоди байни гузаргоҳи Гулистон ва гузаргоҳи Қизилбел мулоқоти гурӯҳҳои корӣ таҳти роҳбари раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Камчибек Ташиев баргузор гардид ки дар рафти он масъалаҳои ба эътидол овардани вазъ дар қаламраваҳои сарҳадии ҳар ду ҷумҳурӣ баррасӣ шуданд. мулоқот дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ ва муносибатҳои неки ҳамҷаворӣ баргузор гардид. ҷонибҳо хоҳиш ва омодагии худро барои ҳалли ҳамаи масъалаҳои тавассути гуфтушунид изҳор карданд. дар натиҷа тарафҳо аз соати 13 апрели соли 2021 ба мувофиқа расиданд ки хуруҷи мутақобилаи тамоми намуди нерӯ ва техникаи ҳарбиро аз қаламравҳои назди сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ба минтақаҳои ҷойгиршавии доимӣ оғоз намоянд. роҳҳоро кушоянд ва ҳаракати бемамонияти шаҳрвандонро таъмин кунанд бо мақсади таъмини иҷрои созишномаҳои ба дастомада таҳти роҳбарии фармондеҳони қошунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуданд.
қарор дода шуд ки 1 май соли равон дар вилояти Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳадии давлатии Тоҷикистону Қирғизистон баргузор карда шавад. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. Зиёда аз 10 сол мешавад ки бо сабаби набудани кӯпруки мошингузар аз болои дарё сокинони бештар аз 10 деҳаи ноҳияи Лахш ҳангоми рафтуомад ба мушкилӣ рӯбарӯ мешаванд. бо назардошти ҳалли мушкилоти чандсола дар болои дарёи деҳаи муксӯи ҷамоати деҳоти муксӯи ноҳия кӯпруки калони мошингузар сохта мешавад. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. рӯз ба рӯз корҳои созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Лахш вусъати тозаро касб менамоянд. бо назардошти ҳалли мушкилоти сокинони 11 деҳаи ноҳияи Лахш дар болои дарёи деҳаи муксӯи ҷамоати деҳоти муксӯи ноҳия кӯпруки нав сохта мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ оғоз гардида сокинон ҳамарӯза ба ҳашар баромада барои бунёди кӯпрук саҳми худро мегузоранд. тибқи иттилоъ ҳамасола бо баланд шудани сатҳи оби дарё кӯпруки худсохт аз байн рафту омади сокинон тавассути ин роҳ қатъ мегардад. аз сабаби набудани кӯпруки калони пурқувват ва ба офатҳои табиии тобовар ҳангоми хароб гардидани он сокинон масофаи дарозро тай карда ба дигар роҳ мерафтанд. ин ҳам вақти зиёд ва хароҷоти изофагиро талаб мекард. сокинони ободкори ҷамоати деҳоти муксӯи ноҳия ҷиҳати ҳалли мушкилоти чандсола дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ иқдом пеш гирифтанд ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш кӯпруки нав ва иқтидори борбардориаш калонро сохта мавриди истифода қарор диҳанд. мувофиқи лоиҳа дарозии кӯпруки мошингузар 70 метр ва паҳноиашро 3 метр ташкил медиҳад. кӯпруки мошингузар аз ҳисоби худи сокинон сохта мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ, бетонрезӣ дар таҳкурсӣ ва сутунҳои ду шафати он дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудаанд. барои иҷрои босифати корҳо масолеҳи сохтмонӣ саривақт дастрас гардида сокинон талош доранд ки сохтмони иншоотро дар муҳлати пешбинишуда ба охир расонанд. бояд коргарон ба сифати корҳои сохтмонӣ ва масолеҳи истифодашаванда ҳангоми бунёд кардани кӯпрук таваҷҷӯҳи бештар равона намоянд. дар сурати босифати баланд ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ бунёд кардани кӯпруки мошингузар мушкилот ҳалли худро пайдо карда он ба мардум солиёни дароз хизмат хоҳад кард. дар сурати сохта мавриди истифодабарӣ қарор додани кӯпруки нави пуриқтидор рафту омади сокинон бехавф сурат гирифта онҳо имкон пайдо менамоянд ки дар ҳама фасли сол бе мушкилӣ молу маҳсулоти кишоварзии худро ба бозорҳо интиқол диҳанд. гуфтан ба маврид аст ки сокинони меҳнатқарини ноҳияи Лахш бо пуштибонӣ аз сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар корҳои созандагию бунёдкорӣ аҳлона саҳм гузошта барои таъмиру навсозии роҳу кӯпрукҳо саҳм мегузоранд. нуриддини қурбон, баҳриддини исмониддин, фирӯзи мусо аз ноҳияи Лахш барои барномаи ахбор. дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар шаҳри Истарафшан дар қатори дигар иншооти гуногун таъйинот ҳамчунин сохтмони марказҳои тиббӣ ва бунгӯҳҳои саломатӣ идома дорад. иншооти соҳаи тандурустӣ барои дастрасии аҳолӣ бо хизматрасониҳои тиббӣ мусоидат менамояд. гузориши хабарнигорони мо. ҷиҳати ҳифзу нигаҳдории сокинони шаҳру деҳоти Истарафшани вилояти Суғд ва истиқболи сазовор аз ҷашни ҳумоюну мукаррами миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷомеаи меҳнатии муассисаи давлатии табобатии кӯмаки аввалии тибби санитарӣ имрӯз бо маблағгузориҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ҳисоби махсуси муассиса соҳибкорони бонангу номус ва аҳолии хайрхоҳу эҳсонкор бунёду аз навсозии куллии 9 марказ ва бунгоҳҳои солимгардониро идома дода истоданд. дар ин замина бо маблағи буҷаи маҳаллӣ ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр сохтмон бинои 3 ошёнаи иловагӣ бо таххона барои ташхису табобати сокинони шаҳр дар назди маркази саломатии шаҳрии рақами 1 бо маром бунёд гардида истодааст. бо хубии сохтмончон аллакай 1,77,300 сомонӣ сарф гардида ошонаи якум хомад меафрозад. дар таххона ошхона ва амбори нигаҳдории доруҳо ва таҷҳизоти тиббӣ ҷой гирифта дар ошонаи якум ҳуҷраҳои кории маъмурӣ, дар ошонаи дуюм толори маҷлис, китобхонаи васеъ, таҳлилгоҳу ташхисгоҳҳо ва дар ошонаи сеюм ҳуҷраҳои фаъолияти табибони оилавӣ, маслиҳатгоҳҳо бунёд карда мешаванд. дар деҳаи майдончаи ҷамоати деҳоти Чорбоғ
бунёди бунгоҳи саломатӣ ҷиҳати ҳифзи сеҳатии зиёда аз 2000 нафар сокинон ҷараёни тоза дорад. соҳибкорону аҳолии эҳсонкори деҳа имрӯз корҳои охирини сохтмону пардозгариро дар ин маҳсини солимгардонӣ ба субут расонида минбаъд ба тозакориҳо ва эъмори гирду атроф шуғул меварзанд. дар ин бунгоҳи солимгардонӣ ҳуҷраҳои қабул, табиби оилавӣ, амрози занона, эмгузаронӣ ва ҳуҷраи хатнаи навзодон бунёд гардида минбаъд ба сарсониҳои аҳолии деҳаи майдонча ва оборогайҳо то деҳаи ҳамсояи варсиқ хотима бахшида мешавад. дар ин радиф бо роҳи ҳашар ва дастгирии соҳибкорони муваффақ бунёди бунгоҳҳои солимгардонӣ дар деҳоти зарнисори ҷамоати деҳоти гулисур ва арғӯи ҷамоати деҳоти қалаи баланд мутаносибан барои зиёда аз 5000 нафар сокинон бунёд гардида истодааст, ки дар алоҳидагӣ дорои 5 ҳуҷраи табобатӣ хоҳанд буд. пас аз комилан бунёд гардидани биноҳои бунгоҳҳои солимгардонӣ дар деҳаҳои майдонча, зарнисор ва арғӯ бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан ва маблағгузориҳои ҳисоби махсуси муассисаи давлатии кӯмаки аввалии тиббии санитарии шаҳр ашёу таҷҳизоти муосири ташхису табобатӣ харидорӣ ва муҷаҳҳаз гардонда мешаванд. дар муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Саравшан нақша чорабинии махсус тартиб дода то имрӯз идома дорад. то имрӯз дар шаҳру деҳоти Саравшан 1 адад марказҳои саломатӣ, 6 адад бунгоҳҳои солимгардонӣ бунёду мавриди истифода қарор дода 5 адад маскани ҳифзи сеҳатии сокинон аз таъмири ҷории куллӣ бароварда шудааст. имрӯз бунёди марказу бунгоҳҳои саломатӣ дар деҳаҳои майдончаи ҷамоати деҳоти Чорбоғ, арғӯи ҷамоати деҳоти Қалибаланд ва зарнисори ҷамоати деҳоти Гулисурғ ҷараён дорад. гузашта аз ин барои таъмиру тармими кулли бунгоҳҳои солимгардонии деҳоти Қалачаи Калон, Нофароҷ ва Боботаҳо чораҳои амалӣ андешта истодаем. дар раванди бунёди иншооти муосири тиббӣ ба истиқболи ҷашни фархундаи мукаррами миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру тармими куллии 12 марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои солимгардони шаҳру деҳот роҳандозии комил ва анҷоми бобарор гирифтааст. то рӯзҳои истиқбол аз ҷашни бузурги миллат марказҳои саломатии деҳаҳои Қалъаи Баланд, Нофароҷ ва Боботағо низ аз таъмири куллӣ бароварда ҷиҳати ҳифзи сеҳатии сокинон қадамҳои боэътимод гузошта мешавад. Мазбут Бобозода аз шаҳри Саравшан барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Фархор барои ҳалли мушкилии норасоии кадрҳо дар соҳаи тандурустӣ тибқи нақшатчорабинии шуъбаи агентии меҳнат ва шуғули аҳолӣ ярмаркаи соҳавии ҷойҳои кор доир гардид. дар ин тадбир аз тарафи муассисаҳои тиббии ноҳия 43 ҷойи кор ба корҷиён пешниҳод карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Фархор 6 адад муассисаи тиббӣ аз ҷумла беморхонаи марказӣ, 5 адад беморхонаи минтақавӣ, 25 адад бунгоҳ ва 28 адад маркази саломатӣ амал мекунад. барои ҳалли мушкилоти норасоии кадрҳо дар соҳаи тандурустӣ ва ҷалби мутахассисони ҷавон ба шуғли доимӣ дар ноҳия тибқи нақша чорабинии шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ярмаркаи навбатии соҳавии ҷойҳои кории холид доир гардид. дар ин тадбир намояндагони муассисаҳои тиббии ноҳия ширкат варзида дар сохтори кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва беморхонаи марказии ноҳия 43 ҷойи кории холиро ба корҷӯён пешниҳод намуданд. дар ярмаркаи соҳавӣ пас аз суҳбат ба 11 нафар корҷӯён ки коллеҷи тиббиро хатм намуданд рохат ба ҷойи корӣ дода шуд. дар чорабинии мазкур масъулини филиали маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон ва муассисаи давлатии литсеи касби техникии ноҳия низ иштирок намуда барои соҳибкасб шудани ҷавонон омӯзиши якчанд номгӯи ихтисосҳоро пешниҳод карданд. аз тарафи шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ба 12 нафар шахсони бешуғл рохат ба касбомӯзӣ дода шуд. дар ноҳия то имрӯз тибқи нақша 3 маротиба чунин чорабинӣ ташкилот гузаронида шудааст. дар ҳамкорӣ бо ташкилоту муассиса шахсони мутасаддӣ иқдом гирифтанд ки минбаъд низ чунин ярмаркаҳои соҳавиро доир намуда ҷиҳати соҳибкасб ва ба шуғл фаро гирифтани корҷӯён мусоидат намоянд. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ хонандагони муассисаҳои таълимии аъзоёни маҳфили табиатдӯстони ҷавон аз рӯи 6 номинатсия дар озмуни сабз бодо кишвар фаъолона иштирок намуданд. маҳфили мазкурро бахши ҳифзи муҳити зист ва шуъбаи маорифи ноҳия гузаронида ғолибон қадрдонӣ гардиданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон дар ин хусус.
با مقصد تطبیق برنامه دولتی کمپلکسی رشد تربیت و معرفت اکولوژی اهالی جمهوری تاجیکستان تشویق و ترغیب ماهیت 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی در ناحیه عبدالرحمن جامی آزمون ناحیوی سبز باد کشورم گذرانیده شد. تدبیر مذکور با تشبث بخش حفظ محیط زیست و شعبه معارف ناحیه راه اندازی کرده شده در آن خوانندگان مؤسسه های تعلیمی از روی نامیناسیون های رسمی بهترین شعر و حکایت، سرود، بهترین ویدیو رولک، همچنین نامیناسیای کاری معماری بهترین هنر و مهارت خود را نشان دادند. در چهاربینی امروزه ما خوانندگان بسیار با یک شوق بلند با یک حس بلندی و تندرستی در این آزمون اشتراک کرده ایستادند. این گواهی از آن می‌دهد که در بین خوانندگان حس طبیعت دوستی نیز زیاد است. یک طبیعت زیبای دلارای را ایجاد کرده ایم که یک گوشه جمهوری تاجیکستان میباشد. در اینجا طبیعت سبز، یک از دریاهای شفابخش جمهوری تاجیکستان، درخت‌های همیشه سبز، کوه‌های آسمان‌بوس و غیره ها اینجا تصویر افتند. متصدیان هدف و نتیجه برگزاری آزمون سبز باد کشورم را در تربیت اکولوژی کودکان، نورسان و جوانان و تشکل موقع فعال مکتب بچگان در ساحه حفظ محیط زیست و هوسمند نمودن سمت اکولوژی در کار مؤسسه های تعلیمی ناحیه معنی داد نمودند. تربیت همین دوست داشتن طبیعت از عائله سر میشد. وقتی که در عائله پدر و مادر چخل با نهال درخت یا با چخل با یک حیوان خانگی مناسبت رو کردن رو آموزن، فرزند همون خیلی طبیعت رو دوست می‌دارد. طور اطلاع داده شد از جانب بخش حفظ محیط زیست در همکاری با شعبه معارف در مؤسسه های تعلیمی ناحیه با اشتراک وسیع خوانندگان پیوسته در این موضوعات چاره‌بینی های سودمند عملی دایر کرده می شود. در آزمون امروزه نیز طبیعت دوستان نورس نمونه های کار خود را معرفی کرده همچنین در حضور اعضای حکمان هنر و مهارت خود را از روی شرط های پیشنهاد گردیده نشان داده بهای بلند گرفتند و بهترین ها با افتخارنامه و تحفه های خاطروی قدرشناسی گردیدند. تورعلی صاحب نظر، پرویز سفر از ناحیه عبدالرحمن جامی برای برنامه اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. برایتان بهترین خوشی‌های زندگی را تمنا داریم.